дар даври ҷамъбастии фестивали ҷумҳуриявии ҳунар беҳтар аз зар бувад ки дар боғи ирами шаҳри душанбе баргузор гардид, шумораи зиёди ҳунармандонро аз тамоми ҷумҳурӣ ба ҳам овард. ҳунармандони чирадаст аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ва шаҳри Душанбе ки ба даври ҷамъбастии фестивали ҷумҳуриявӣ роҳ ёфта буданд, иштирок доштанд. иштирокчиён дар гӯшаҳои алоҳида намунаи ҳунарҳои дастии худро аз ҷумла атласу адрасбофӣ, қолинбофӣ дастӣ, зарфҳо, матоъҳо, асбобҳои мусиқӣ, кашидадӯзӣ, чакандӯзӣ, кандакорӣ, маснуоти заргарӣ, кулолгарӣ ва ғайраро ки гузаштаро бо имрӯз пайванд месозанд, ба намоиш гузоштанд. این فستیوال برای ما یک بهبودی زیادی را نشان می‌دهد. ما امروز به مرز تماشا گلدوزی، زردوزی، نمودهای ادرس را به مرز تماشا گذاشته‌ایم. برای از نو احیا نمودن هنرهای مردمی. дар ин рӯз шумораи зиёди сокинону меҳмонони пойтахт ва сайёҳон ба макони баргузории фестивал омада бори дигар аз намунаи ҳунарҳои миллӣ ки ба таври васеъ ба намоиш гузошта шуда буданд, дидан намуданд. тибқи иттилоъ айни замон дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 7000 нафар ҳунармандон фаъолият намуда, аз имтиёзҳои андозии фароҳамовардаи ҳукумати мамлакат истифода мебаранд. аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон додани фарроғ ба пешрафти кори ҳунармандон замина гузошта, ба рушди соҳа ва эҳёи дубораи ҳунарҳои халқӣ такони ҷиддӣ бахшид. ما خرسند هستیم، میخواهیم که فستیوال آزمون‌ها زیاد شود، دستاوردان یعنی که هنرهای گلدختران تاجیک به نمایش گذاشته شود و مهمانانی که در شهر دوشنبه آمده تماشا میکنند میبینند از هنرهای قدیمی ملی ما آگاه یابند. فستیوال ҷумҳуриявии ҳунар беҳтар аз зар бувад бахшида ба ҷашни 30 солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо ташаббуси Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил карда шудааст. бояд гуфт ки мардуми тоҷик аз азал ба ҳунармандӣ машғул буданд ва насли имрӯза ба гузаштагони худ пайравӣ карда барои эҳё ва муаррифӣ кардани намунаи ҳунарҳои миллӣ талош меварзанд. зиёда аз 12 ҳунарманди ноҳияи рӯдакӣ имрӯз дар ин фестивал иштирок доранд ва ин нафарон бонувоне мебошанд ки дар даври ноҳиявӣ ҷойҳои намоёнро ишғол карданд. албатта чунин фестивалҳо имкон медиҳад ки бонувони ҳунарманди ноҳияҳои гирду атроф, умуман бонувони ҷумҳурии азизамон бо ҳунарҳои дастии худ ба чунин фестивалҳо иштирок карда намунаи ҳунарҳои худро пешкаши меҳмонон ва иштирокчиёни чунин фестивалҳо гардонанд. дар фестивали мазкур муассисаҳои таҳсилоти ибтидоии касбӣ ва марказҳои таълимии маркази таълими калонсолони Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон намунаи ҳунарҳои мардумиро пешкаши сокинон ва меҳмонони пойтахт гардонданд. дар фестивали мазкур намояндагон аз дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар вазорату идораҳои дахлдор иштирок карда намунаи ҳунарҳои халқии пешниҳодкардаи иштирокчиёнро аз наздик дидан карданд. мақсади баргузор кардани фестивали ҷумҳуриявии ҳунар беҳтар аз зар бувад эҳёи анъанаҳои аҷдодии ҳунарҳои мардумӣ ва оммавӣ гардондани суннатҳои беҳтарини ҳунарҳои мардумӣ, тарғиби таҷрибаи пешқадами ҳунармандони варзида, тарбияи ҳисси зебоипарастӣ, хештаншиносӣ, ҳунармандӣ ва ватандӯстӣ, инчунин муаррифии намудҳои гуногуни маҳсулоти ҳунармандӣ ки бо маҳорат ва усулҳои гуногун омода шудааст ба ҳисоб меравад. дар қисмати тантанавии ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Абдуҷаббор Раҳмонзода иштирок карда таъкид дошт ки бо ташаббус ва дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳунарҳои мардумӣ дар Тоҷикистон эҳё гардида бо суръат рушд намуда истодаанд. дар ҷанбаш иштирокчиёни фаъол бо ҷом, ифтихорнома, сипоснома ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда шуданд. тибқи хулосаи аъзои комиссия ғолибони даври ҷанбастии озмуни ҷумҳуриявии ҳунар беҳтар аз зар бувад ҷои якум ба шаҳри Душанбе, мақоми дуюм ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва вилояти Хатлон ва ҷои сеюм ба вилояти Суғду шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ дода шуд. Нуриддини Қурбон, Баҳодури Истам, Убайдуллои Сайвалӣ барои барномаи ахбор.